دوستان عزیز، اکنون ما رقابت‌های باز پهلوانان وزن تا 90 کیلو رو منظور شما میکنیم. عبدالقهار ناروف از ناحیه عبدورحمانی جومی با خلعت سفید است و شعباز تورایف از ناحیه تیمورملک با خلعت کبود. دقیقه های اولین نیروسنجی در دور دویومی مبارزه ها صورت میگیرند. خیلی هم جالب بدن با عبدالقهار ناروف داده شد. بسیار هم خوب گوشتین گرفته ایستاده است. شعباز اندکی سستر است مهارتش. در مبارزه این دور دویومی وزن تا 90 کیلو اندکی با سهلنگاری راه داد. رقابت ها خیلی پرشور و شوق. پرتافت عبدالقهار ناروف در آغاز دقیقه دوم حلال حسابیده شد و این ورزشگر از دور دوم هم نتیجه بهتر به دست آورد و با مرحله سیومی این مسابقات گوشتین ملی را خط گرفت. رقابت پهلوانان باز دوستانی عزیز در وزن تا 90 کیلو جریان میگیرد. اکنون دو پهلوانی موفق دو دور اسرائیل رحیموف ناحیه خراسان ورزشگری که از طرف دست راست داور است و اولوغ بیگ رحیموف نماینده ناحیه رودکی از طرف دست چپ داور. البته ما دیدیم که در دو دور هر دو پهلوان هم موفق شدند و حق شرکت در مرحله سوم را پیدا کردند و با تدریج البته آهسته آهسته ما با همان مرحله های اساسی به سبقت های مهم نزدیکتر می شویم. البته در وزن 90 100 جمعی 100 کیلو اینجا وزن مطلق آهسته آهسته نیرو سنجی ها خیلی پرشدت تر صورت میگیرند و در گلیم یکم در وزن های دیگر وزن 60 70 80 اینجا هم بیشتر این سبقت ها در دوری در گلیم دوم و سیم صورت میگیرند. اولوغ بیگ اندکی فعال شد. اکنون اسرائیل این مراتبه خیلی هم با جسارت قوی باید از قسمت بالا از قسمت بالا باید که دارد خوبتر است. اولوغ بیگ کاری خوب رو انجام نداد براستی و اسرائیل هم در این جریان آنقدر خوب هنرنمایی ندارد. هر دو هم براستی در حراسند.
дар маркази майдон ҳарду ҳам бисёр нерӯсанҷӣ сустро манзур доранд. Бояд яке аз инҳо огоҳонида шавад. бале, исроил огоҳӣ мегирад. Уллуғбек ба ҳамин огоҳӣ ҳам дар сурати ба даст навардани албатта муваффақияти ҳарифаш метавонад ки даст боло шавад. даври чорumi мусобиқа дар майдон дута палвонои шинохтаи ҷумҳурӣ исроил ҳам як кӯшиши дигарро анҷом дод. усули сарикит буд, муваффақ нашуд. паҳлавони ноҳияи Хӯросон имсол андаки маҳораташ сайқал ёфтааст нисбат ба соли сипари гардида. бисёр ҳам хуб бадан ба исроил дода шуд. имтиёзи аввал аст. бале, уллуғбекро мебояд ки акнун сурати қуввозмоиро тезонад, вагарна дар ин ҷараён боз хавфи аз майдон комилан берун шуданаш акнун ба вуҷуд омад. агар ин давр ғалаба накунад, албатта уллуғбек дар марҳилаи баъди ширкат варзидан наметавонад ва имконияташ барои рохат ба марҳилаи ниҳоӣ ин вазн мушкилтар мешавад. на, уллуғбек хост як амали дигаро ки инҳо дар гӯштини ҷудо ҳам бо истилоҳи мелница муаррифӣ мекунанд. исроил дубора ҳам усули сари китфро хост ки истифода кунад, комёб нашуд. имрӯз мебинем ки воқеан як иди бошукӯҳ, як зебогӣ гӯштини миллӣ дар тантанаи наврузи ноҳияи Абдурахмони Ҷоми инҷо ҳам ба назар мерасад. силсила чорабиниҳои бошукӯҳи варзишҳои бостонӣ алахусус гӯштини миллӣ дар тамоми минтақаи Тоҷикистон хеле дар сатҳи зарурӣ аст. дирӯз дар ноҳияи Данғара буд оғози чорабиниҳо аз шаҳри Душанбе, аз пойтахти кишварамон манша гирифт ва акнун ин ба тадриҷ боз ҳам рақобатҳои ҷолиб, боз ҳам муборизаҳои хеле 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 пуршиддат моро дар пеш аст. исроил дар ин давр бо ба даст овардани имтиёзи бадан даври сеюмро ҳам бо пирӯзӣ анҷом дод ва ба марҳилаи баъдӣ рохат гирифт. аз тарафи дасти рости довар дар вазни 90 килограмм Назаров Хакназар Tajikistan. аз тарафи дасти чапи довар хищник Баяр Монголия добро пожаловать. Good afternoon, good dollar. Вот гости, 5 человек к нам гости придет, 5 человек это наш устав знает. 5 человек будет, это самый счастливый человек для яванских гостей, 5 человек это. دوستانی عزیز اکنون حقنظر نظرов با خشک بایر پهلوانی مغول، پهلوانی که در کلوب ورزشی اوج شریف به حیث مربی کار میکند و این پهلوانی مغول اکنون با نبرد در گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری برآمده است. حقنظر نظرов خشک بایر رو در دیدار نوبتی با هم وا میخورند. این پهلوانانی که هر دو هم در نمود گوشتین جدا خوب درخشیدند. او حالا ببینید خشک بایر در اینجا با حقنظر نظرов بسیار حقنظر نظرов خشک بایر رو با تخته پشت دادن. آفرین
ана акнун Хакназар Назаров исбот кард ки ин паҳлавон хеле хуб аст ва хуб гӯштин мегирад. Офарин. акнун Хакназар Назаров корро хеле хуб кард. Nazarov, Хакназар, Tajikistan. Офарин Хакназар Назаров. ҳоло дар татами рақами 3 яке аз паҳлавонони 70 килоа ин Қурбон Бозоров гӯштин мегирад. Қурбон Бозоров паҳлавонест ки камарбанди зард ба бар кардааст. ава ҳоло дар набарди паҳлавон бо рақибаш дар ҳолати аввал лаҳзаҳои аввал бо ҳаракатҳои паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида ва камарбанди зард Қурбон Бозоров аст. ава паҳлавонон муборизаро идома доданд. дар он ҷо паҳлавон Қурбонов Бозор ҳуҷум дорад. бале ба як бадан ҳоло ба як бадан ба пеш меравад Қурбон Бозоров ва дар татами рақами 1 бошад мунтазир аст. Эмомризо Анварзода агар мо ба ҳар ҳол бо як бадан дар рақами татами 1 гузарем хубтар мешавад. вай бигзор ҳамун ҷо бошад. дӯстони азиз, муборизаи паҳлавонон рафта зиёд мешавад. ҳоло дар он татами мубориза Бозоров Қурбон зиёд аст. ава талоши паҳлавонон бале як паҳлу дар он ҷо Бозоров Қурбон ба пеш меравад ва ҳалол ҳисоб мекунанд дар он ҷо Қурбонов Бозор. ава мо имконият дорем ба татами рақами 1 акнун гузарем. аллакай ӯ ҷо ба анҷом паҳлу доданд, ҳалол нишон дода буд дорвари марказ. ба ҳамин хотир мо оҳо офарин акнун ҳалол шуд. дигар ҷои баҳс нест. дар ин ҷо бошад як бадан дар ҳол Эмомризо дар он ҷо ҳалол Бозоров Қурбон бо тахтапушт рақибро афтонд. ава ҳоло ба ин ҷо мегзарем. як бадан барои Эмомризо сиёҳ. дӯстони азиз, акнун набарди паҳлавон Анварзода Эмомризо бо рақибаш давом дорад. Эмомризо Анварзода яке аз паҳлавононист ки барандаи медали биринҷи Макао аст. ҳамчунин дар Туркия Анталия ҷоизадори Ҷоми Аврупо аст дар гӯштини ҷудо. ава аз толори кони гурд ҳисоб мешавад. ҳоло Эмомризо пешсаф аст нисбат ба рақибаш. ин бародарон дар толори варзиши кони гурд машқ варзӣ мекунанд. ҳоло набарди паҳлавононам зиёд мешавад дар вазни 90 кило. ҳоло чусту чолокии паҳлавонон акнун зиёдтар мешавад. Эмомризо бисёр ҳам хуб гӯштин мегирад. қадди баланд дорад, имконияти зебо дорад бо дастони дароз. ҳамчунин такя ба таҷрибаи ғании гӯштини ҷудояш мекунад. ова пешсаф ҳам мешавад.
тағай ҷанҷолӣ роғули 500 сомон дар номи ҳам Қурбонҷон буду, 500 сомон дига дар номи Анварзода Эмомризо. ҳоло Эмомризо акнун маркази майдон рақибро ба берун баровард. Дӯстони азиз, ноҳияи Абдурахмони Ҷоми аст. Нафароне ки телевизиони варзишро тамошо мекунанд, сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқот идома дорад, бахусус дар Гӯштини миллии тоҷикӣ дар арафаи ҷашни Наврузи байналмилалӣ ин мусобиқот доир мегарданд. Пеш як вази мураккаб. ҳоло ҳаракатҳои паҳлавонон барои ғайриқоида амал кардан, барои рақиби Эмомризо огоҳӣ эълон кард довари марказ. бисёр ҳам ҷидду ҷаҳди паҳлавонони 90 килоа зиёд мешавад. аммо Хакназар Назаров корро тамоман дигар кард. пеш аз ин дидор баянро корашро баттар кард. як усули маъмули худро Эмомризо ба кор бурдани аст. бубинед, офарин, ҳалол. ана акнун ана нав корро дигар кард Эмомризо. бояд аз аввал ҳамин шакл Гуштин мегирифт. боварии комил буд ки усули очиматаи Гуштини ҷудое ки искандари мегӯянд бисёр аъло эҷро мекунад. дӯстони азиз, яку як бора бурд, пай бурдааст. офарин акнун кор. акнун паҳлавони ҷавони тоҷик, ҷоизадори ҷоми Аврупо, ҷоми Осиё, Маккао ва ҳамчунин паҳлавоне ки дар Анталия ҷоизадори ҷоми Аврупо шуда буд, ҳоло муваффақ шуд ва ба қисматҳои финалӣ наздик мешавад. акнун Арварзода Эмомризо дар вазни то 90 кило дар он ҷо паҳлавонони дигар ҳастанд ки бояд бар қисмати финалӣ бароянд. рафта рафта акнун паҳлавонони сангинвазн ҳам наздик мешаванд. мо фақат Хуршед Маҷидовро бо сару либоси варзишӣ дидем дар ин ҷо атроф чарх мезад. ба ҳар ҳол мунтазир мешем. ин паҳлавони мизбон аст. ба фикрам пироҳани сафед ба бар кардааст, камарбанди ҳоло эълон мешавад. Норов Абдуқаҳор паҳлавони пироҳани сафедпӯшидаи камарбанд кабут аст. Норов чанд маротибае ки ба майдон баромад, рақибонро бо имтиёзи комили ҳалол шикаст додааст. ин паҳлавони пироҳани сафедпӯшида хеле хуб дурахшид. ҳоло акнун мебинем ки ба мисли паланг рақибро чангол мезанад ва камарбанд пайдо мекунад. аммо барои Ғафурҷонов Баҳром то ҳанӯз муяссар нашудааст. инҷо набарди паҳлавонон аниқтараш дар ин ҷо Норов муборизаро пурзур мекунад. ҳоло дӯстони азиз, акнун паҳлавононе ки шинохта ҳастанд. Хуршед Маҷидов бо Бегиҷон ба фикрам дар он ҷо ба набард баромадааст. баъд аз таваққуфи 4 сола Хуршед Маҷидов дар мусобиқаи ҷумҳуриявии Гуштини миллии тоҷикӣ низ дар наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе хуб дурахшида буд, ҳарчанд ба қисматҳои финалӣ набаромад. ва ҳоло Хуршед Маҷидов дар вазни 100 кило паҳлавони ноҳияи восе пироҳани кабуд ба бар кардааст.
бо лақаби бачаҷон яке аз паҳлавоноneст ки миёни мардум овоза дорад ва ин паҳлавон хуршед ҳарду паҳлавоне ки аз миёни мардум баромаданд. аммо хуршед маҷидов ҷоизадори чемпионати ҷаҳон миёни наврасон дар гӯштини ҷудо аст. дар гӯштини ҷудо миёни паҳлавонони навҷавон дар осиё рақами 1 буд. ва дар гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ низ ба мисли бародараш ҷаҳонгир маҷидов дар мусобиқаҳои мухталиф баромад кардааст. ҳарду бародарон яке дар вазни 81 кило ва дигаре дар вазни 100 кило дар гӯштини ҷудо ҳонарнамоӣ мекунанд. охирон маротиба хуршед маҷидов дар мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ наврӯзгоҳи пойтахт ҳонарнамоӣ карда буд. барои ҷои сеюм ҳам талошаш хуб буд. бубинед ҳоло акнун хуршед маҷидов бо рақибаш бачаҷон бисёр ҳам бо ҳарду чангол даст ба чангол задан. хуршед як усули маъруфи сари китфро ба кор мебарад аксаран, аммо дар муқобили бачаҷон ҳам бисёр хуб омода дидааст. ава намегузорад хуршед маҷидовро ки то ин амалро анҷом диҳад, ҳарчанд чанд кӯшиш буд. ду рақиби сарсахт, ду рақиби таҷрибадор, ду паҳлавони мардумӣ дар татами рақами 2 мубориза доранд. ҳоло хуҷанҷитов довар аст вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон то ҳанӯз фаъолин ҷуфтро надидааст ва ин тиз хуршед дастро раҳо кард. агар наметавонист ки бо ин шакл муваффақ ҳам шавад, лоақал як абалданро соҳиб шавад. аммо хуҷанҷитов ором аст, мегӯяд гӯштин гиред ҳанӯз афзалиятро на миёни хуршед на рақиби ӯ бачаҷон мебинад ва ҳарду ҳам баробар гӯштин мегиранд. ҳоло бубинед дар ин ҷо шакле ки хуршед пеша кард, ин навбат низ амалаш имтиёз нагирифтааст. ҷаҳонгир маҷидов бародараш дар вазни 90 килои гӯштини миллии тоҷики гӯштингирӣ барандаи медари тилло шуд. ава ҳоло акнун набарди хуршед дидед иштибоҳи паҳлавони ноҳияи восе ӯро ба паҳло афтонд. ава хуршед бо як имтиёз ба пеш меравад. дубора акнун паҳло, аварду паҳло хуршедро ғолиб меҳисобонад. бале, ду паҳло ҳамин тариқ бо ҳалол ҷанбаст мегарданд, мубаддал мегарданд. ава пирӯз мешавад паҳлавони 100 килоа. абдуқаҳор ҷурахонов бо либосҳои варзишӣ сафед ва паҳлавони маҳбуби ҷумҳурии Тоҷикистон Шакармамад Мирмамадов бо либосҳои варзишӣ кабуд. абдуқаҳор аст ин паҳлавоне ки воқеан дирӯз ҳам муқобили Шариф Назриев дар ноҳияи Данғара бисёр ҳунали баланд нишон дод, ғалаба ба даст овард ва ин паҳлавон ҳоло ба Шакармамад Мирмамадов албатта дар вазни гарон нирӯсанҷиро оғоз кард. чеҳраҳои саршинос дар майдони имрӯзаи ноҳияи Абдурахмони Ҷоми зиёданд. абдуқаҳор дар рӯзи аввали тантанаи иди Навруз хуршед маҷидовро мағлуб кард. дирӯз дар ноҳияи Данғара бо як партофти ҷолибаш
шариф назриевро ҳам дучори шикаст намуд ва ин паҳлавон чеҳраи нав аст. ҳоло дар муқовимати Шакармамад Мирмамадов ҳам кӯшиш мекунад ба хатогӣ роҳ надиҳад. вазнигарон албатта инҷо ҳам чеҳраҳо хеле зиёданд, паҳлавонони маъруфи мамлакат. мо боварӣ дорем ки албатта боз ҳам ин як зебогии гӯштини суннатӣ, боз ҳам шаҳомати бузурги гӯштини миллӣ тантана мекунад ва воқеан ҳам дар шаҳру ноҳияҳои кишвар чунин чорабиниҳо баргузор гардиданаш ба нафъи кор хоҳад буд. дар рӯзҳои иди баҳорӣ дар истиқболи наврузи имсола ва маҳз воситаи асосие ки боз ҳам паҳлавонон ҳавасманд гарданд ва боз ҳам мутасаддиёнам тавонанд ки аз миёни ан ҳамин мардум паҳлавонони оянда ва чеҳраҳои бо лаёқатро ҳам пайдо созанд ва тантанаҳо идома доранд. ҳоло мо таваҷҷӯҳ мекунем ки Абдуқаҳор хеле ҷуръат кард ва бештар инҷо ҳадафаш дифоъ кардан аст, аммо Абдуқаҳор дар идомаи нерӯсанҷӣ сутун ҳамон бо истилоҳе ки ӯ пор аст дар гӯштини миллӣ мамнӯъ аст. ин корро Абдуқаҳор сомон дод ки довар ба ӯ огоҳӣ дод. Баротали Сафаров муборизаи паҳлавонон идома меёбад. инҷоҳон дар вазни ҷамъи 100 кило паҳлавонон дар гилеми аввал муқобилият нишон дода истоданд. Абдуқаҳор андаке вазнаш сабуктар аст ва вазни Шакармамад Мирмамадов воқеан аз 100 кило ҳам бештар аст. аммо инҷо дигар фарқ ва тафовут нахоҳад монд, чунки дар вазни ҷамъи 100 кило албатта боз ҳам нафаре ки 95 кило аст, 96 кило аст, бо 130 кило ҳам метавонад нерӯ санҷад. аз 100 кило боло бале. Шакармамад инҷо имконияти хуб дорад, баданро соҳиб шуд. имтиёзи аввалинро Мирмамадов дар ба даст овардани медали тиллои вазни ҷамъи 100 кило муқобили Темур Раҳимов дар рӯзи аввали тантанаи Навруз ноком шуд. дар вазни мутлақ ҳам нерӯсанҷӣ кард то ба финал баромад, боз ҳам ноком шуд. боз Абдуқаҳор боз ҳамон сутумро дубора боз ҳам ишора мекунад. дар гӯштини миллӣ албатта ин роиҷ нест. танбеҳ ин паҳлавонро дар пеш аст. ва воқеан ҳам ана ҳамон ҳолатҳое ки хеле ғайриқоидаанд. аввалан сутун дуюмин бара дубора ҳамин корро нишон дод, се бора ҳам ба ҳамин амал даст зад ва аз майдон хориҷ шуд. Қаҳор паҳлавон ин Ҷурахонов аз ноҳияи Ёвон аст ва Шакармамад Мирмамадов аввалин ғалабаи худро дар ин вазн ба даст оварда тавонист. паҳлавонони гаронвазнро ду паҳлавон хеле маҳбубанд барои мухлисон. Фариёд Шайхов паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хилъати сафед дорад ва Дадахон Қурбоналиев бо либосҳои варзишии кабуд паҳлавони собиқадор аз шаҳри Турсунзода аст. дар гӯштини қазоқкурашӣ ҳам ҷоизадор мақоми дуюм, боз ҳам унвони шоистаи варзишро дар риштаи гӯштини ҳам миллӣ ва ҳам самбо дар Тоҷикистон дорад. таи солиёни тӯлонӣ ҳам майдондорӣ кардад ва бисёр гӯштини хуб ҳам мегирад. ҳамон нозукиҳо, ҷузъиётҳои гӯштини миллиро дар ҳар як тантанаҳои Навруз ба мухлисон манзур мекунад ва аз ин лиҳоз бисёр маҳбуби оммаи ҳаводорони гӯштини суннатӣ аст. ҳарду таваҷҷӯҳ доранд ҳоло боз ба оғози нерӯсанҷии ҷолибтар. Фариёд акнун дар рӯзи 21-ум, дар рӯзи 22-уми март ҳам дучори шикаст шуд, ҳам дар шаҳри Душанбе ва дирӯз ҳам дар ноҳияи Данғара аз Хуршед Маҷидов.
дар ба даст овардани ҷоизаи шоёни инъоми идонаи наврӯзи имсола уштур ноком шуд. ҳоло Фарёд Шайхов дар ин ҷараён андаки ақибнишинӣ кард. ин суратафзоии ҳаракати Дадахон Қурбоналиев ҳам бесабаб нест. ҳамин мавридҳоро Дадахон бисёр ҳам бо усули сари китф боз ҳам як амали ғайриоддии дигар ҳам дорад, хуб истифода мекунад. аз ин лиҳоз бояд худи Фарёд Шайхов ки ҷавон аст бояд аҳамияти бештар диҳад ба ин самт. Дадахон ба мавсими имсола омодагиаш дар сатҳи зарурӣ нест, ба он хотир ки тамрини мавсимӣ дорад. агар Дадахон тамрини доимӣ кунаду пайваста ҳамин самтро пешаи кори худ кунад, бисёр ҳам истеъдоди фавқулода дорад. аллакай сину солаш ба ҷои ҳам расидааст. баҳори сиро имсол истиқбол гирифт. аз ин нуқтаи назар аллакай умедвориҳои солҳои қаблияш нест. ва акнун ҳамдастагонию шариконию ба Гуштини суннатӣ хотима бахшиданд ва дар мусобиқаҳои идонаи Наврӯз аллакай имсол ширкат намеварзанд. фикр мекунам ба ҳарду инҷо ҳам огоҳии аввал таҳдид мекунад, чунки чунин тарзи нирӯсанҷӣ бисёр ҳам нигаронкунанда аст. Сафарали Баротов бояд дар ин ҷара бале ҳамин тавр ҳам бояд бошад, чун дақиқаи аввалу дуввум баъд бидуни гуфтугӯ инҷо огоҳӣ аст. ҳатто ин огоҳӣ ҳатто як дақиқа ҳам пештар бояд дода мешуд. баъд ин аллакай заминаи танбеҳ барои ҳарду ҳам ба вуҷуд омад. ҳарду паҳлавон дар идомаи мубориза Дадахон ду дафъа кӯшиши истифодаи усули сари китфро кард. ба яке ба Фарёд огоҳӣ дода шуд. Дадахон Қурбоналиев дар сурати дарёфт накардани имтиёз ҳамин огоҳии ҳарифаш ҳам кофист ки ӯ ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. боз ҳам як ҳаракати дигари Дадахон наздикӣ ба ҳамон имтиёзи бадан буд, аммо Дадахон ҳам нодуруст дошт. акнун Дадахон ҳам дар ин мубориза огоҳонида шуд. бисёр имконияти хуб дошт Шайхов. ҳаракати Шайхов хеле беҳтар буд. Шакармамад Мирсакар, Сафар Одилов, Ноҳияи овозанои Ховалин, Мадахшон Ховалин, бародари мо Фарёд андаке фаъолтар шуд.
ду ҳуҷумаш ҳам ба назар расид. фарёд акнун таваҷҷӯҳ мекунад барои амали дигар. дадахон ҳам маҷбур аст ки дар идомаи мубориза боз фаъол бошад, чунки баробарӣ инҷо ба назар мерасад. аз ҳар ду ҷониб ҳам аллакай ягон натиҷа нест ва боз ҳам ҳар ду ҳам огоҳонида шуданд. матлабе ки дадахон дошт ҳамон усули сари кит бисёр суръат ва боз ҳам истифодаи ҳамин амал, яъне сари кит дар мусобиқоти дигар хеле хуб буд. аммо инҷо натиҷа нест. агар вақт ҳам сипарӣ шуда истодааст, инҷо ҳам агар вақт ҳам хотима ёбад, он гап боз ҳам чун ба танбиҳи охир таваҷҷӯҳ мекунем. тақдири ин қуввозмоӣ чӣ мешавад? довар бояд хулосагирӣ кунад, чаро ки бо ин тарз, бо ин сабку услубе ки мо комилан мебинем ягон дигаргунӣ нест. бале, фарёд шайхов огоҳӣ гирифт. аллакай ин танбеҳ ҳаст, ҳар ду огоҳӣ доштанд. барои дадахон акнун имконият шуд. фарёд шайхов огоҳӣ дорад. баъди ин лаҳзаҳое ки мо мебинем, албатта агар натиҷабахш ҳам анҷом наёфт, бале ҳамин тавр ҳам шуд. дадахон бо ҳамон танбеҳи ҳариф дадахон дастболо мешавад. фарёд ду маротиба ба хатогӣ роҳ дод ва аз идомаи муборизаи баъдӣ маҳрум гардид. ва баҳси доварон, чун ду танбеҳ дадахон қурбоналиёв дорад. бо ҳамин тартиб акнун фарёд шайхов аз ин натиҷаи ин давр маҳрум гардид ва ба даври дигар роҳ ёфт. абубакри акобир, варзишгари ноҳияи балҷувон, қомати баланд дорад, аз нимаи чапи майдон аст ва ҷамшед ин намояндаи дастаи ёвон. абубакри акобир дар мусобиқоти имсолаи гӯштини миллӣ дар марҳилаи аввалу дуввум ҳам зафар ёфт. ҳоло андаке осеби ҷамшедро, бале, чун таваҷҷӯҳ мекунем ки ҷиддӣ нест ва ин паҳлавон ҳам аллакай дар муборизаи ин давр метавонад ки боз ҳам фаъолтар бошад. абубакри акобирин дар овони наврасӣ, яъне то синни 17 дастовардҳои шоёни мусобиқоти мухталифро дорад. қаблан дар самбо ҳунарнамоӣ мекард ва баъдан чун ба дзюдо, ба гӯштини ҷудо баргашт, таҳти роҳбарии шералӣ бозоров тамринро дар маҷмӯаи варзиши паҳлавон идома дод. ба ҳар ду паҳлавон довар бовархӯҷандиҷов огоҳӣ дод. идомаи сабқати паҳлавонон акнун дар гилеми дуюм манзури мову шумост. аммо бисёр таассуф ки инҷо ҳам имконият барои якбора инъикоси ин лаҳзаҳо нест ва мо таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба рақобатҳои ҳассос, нерӯсанҷиҳои ҷолиби паҳлавонони гаронвазн.
воқеан ҳам одил ва ҳам Шакармамад Мирмамадов дар вазни гарон хеле ҳам барои муборизаи ин марҳила созгоранд. суратафзоии ҳунари Шакармамад хеле беҳтар аст ва Одил Сафаров андаке сустар гӯштин мегирад. акнун дар муқобили ҳариф маҷбур аст ки ҷиддитар бо суръаттар акнун вақтро сипарӣ кунад, чунки Шакармамад ба ӯ имкон намедиҳад ки чунин лаҳзаҳои озодӣ дар майдон ё оромӣ бештар бошанд. аз ин нуқтаи назар албатта мо боварӣ дорем ки ин рақобат боз ҳам ба мо писанд меояд. одил дар марҳилаи муқаддамоти мусобиқоти бонуфузи шаҳри душанбе дар рӯзи аввали тантанаи иди баҳор ноком шуд ва қаблан ҳам натиҷаи ба даст овардааш ин ҳам дар мусобиқоти қаҳрамонии осиё дар риштаи самбо буд дар ҷумҳурии ҳиндустон охири соли 2019. Шакармамад як кӯшиш кард, эҳсос намуд ки қувваи Одил Сафаров андаке камтар аст. ба Одил огоҳӣ доданд. дар вазнҳои гарон албатта инҷо 90, 100, ҷамъи 100 мутлақ бисёр паҳлавонони шӯҳратёри мамлакат номнависанд ва маҳз рақобатҳои ҳамин гилем итминон аст ки ҷолиби таваҷҷӯҳи ҳамагон қарор мегирад. Одил огоҳӣ дорад, Шакармамад Мирмамадов талош дорад ки албатта ба ин қаноатмандии худро ҳам собит накунад, имтиёз ба даст оварад. ин амалаш ҳам барои матлаби ӯ созгор нест. танбеҳ ба Одил Сафаров. акнун паҳлавонони муваффақ ҳамон марҳилаи асосӣ онҳоро дар пеш аст ибтидо аз рақобатҳои вазни 60, 70, 80 аз ин ҳам бештар 90, 100 ҷамъи 100 кило ки ҳоло Шакармамад ва Одил дар майдон нирӯсанҷӣ доранд. Шакармамад қаблан ҳам муваффақ шуд. Одил ин аввалин муборизааш ҳаст дар вазни ҷамъи 100 кило дар майдони Гуштини ноҳияи Абдурахмони Ҷоми. вазъаш хуб нест, аллакай танбеҳ дорад. фишорҳои зиёди Шакармамадро мо дар мубориза бо Одил имрӯз мушоҳида мекунем. албатта 3 дақиқа ду паҳлавони гаронвазни кишвар мубориза бурданд. аллакай дар идомаи мубориза боз ҳам довар ишора мекунад ки бояд паҳлавонон боз маҳорати дигари худро нишон диҳанд. фақат ҳаракати бештари Шакармамад Мирмамадовро мо мебинем. Одил мегурезад воқеан аз ин ҳолати андаке мушкилтар. чаро ки бо ҳамин фурсатҳо он қадар таваҷҷӯҳ надорад барои истифодаи ҳамон амалҳое ки воқеан дар гӯштини миллӣ ҳам анъанавиянду ҳам роиҷанду ҳам фарде ки ҳамон ҳаллуки дохила барои Одил бисёр ҳам созгор буд, мувофиқ буд. аммо ин маврид ин ҳолатро ҳам пушти сар гузошт ва раҳо ёфт. давр гашту худро аз идомаи нирӯсанҷӣ канор гирифт. чунин лаҳзаҳо албатта боиси таассуф ҳам ҳастанд. Шакармамад ҳоло шитоб намекунад, чунки баъди ин ҳолат медонад ки аллакай боз ҳам вақти кам дар ихтиёр доранду ҳарифаш ду огоҳӣ дорад, яъне танбеҳ дорад. ба ин нигоҳ накарда боз ҳам Шакармамад таваҷҷӯҳ барои амали ҷолиб дорад аз боло доштан боз ҳам сари ёстини ҳарифро.
аммо кандани ана ҳамон амалҳои аввал, ҳаракатҳои аввали ҳариф, ёни дурӣ ё раҳои ҷустан аз ин ҳолатҳо барои одил муносиб нест. чунки танбеҳаш гуфтем ки аллакай имконияти ӯро дар миёни ҳамтоёнаш дар ҳамин вазн боз ҳам мушкилтар мекунад. дақиқаи охирини рақобати паҳлавонон. мусоҳиби дарёфти имтиёзи аввалин ҳатто баъдан ҳам нашудем. шакармамад дубора боз ҳам вазн ё ҳоли паҳлавони ноҳияи ховалинро мураккабтар мекунад. андаке хастаҳолии одил ҳам ба назар мерасад. дақиқаи охирини муборизаи варзишгарони гаронвазн. аллакай он сонияҳои ба шуморе ки буд хотима ёфт ва бо ҳамон танбеҳи одил Шакармамад Мирмамадов дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва ба даври баъдӣ рохат гирифт. ҳоло вазни 90 кило аст дӯстони азиз. Хакназар Назаров яктаки сафеда бар кардааст ва ҳоло камарбанд ислоҳ мекунад ин паҳлавони шаҳраки сор. ва дар муқобили яке аз паҳлавонони хуб, яке аз паҳлавононе ки қаблан ҳам хуб дурахшида буд, Исроил Раҳимов аст. ҳоло ба таври расмӣ бояд як бори дигар барои мо ин ҷуфтро эълон кунанд. қисмати нима ниҳоӣ аст. Хакназар Назаров бо сурати баланд мубориза мебарад. Исроил Раҳимов оҳо ҳолати нишастанро пеша гирифт. Исроил бо Хакназар ардо ҳам дар вазни 90 кило дар қисмати нима ниҳоӣ мубориза доранд. Хакназар Назаров пеш аз Исроил яке аз паҳлавонони муғул анектараш мураббие ки дар толори ҳоҷи шариф машқ медиҳад. ӯ паҳлавони муғулро шикаст дод. паҳлавони муғул ҳам хуб дурахшида буд. аммо аз дасти Хакназар Назаров баяр хишик дар моҳлати кӯтоҳтарин ба тахта пушт афтода буд. ҳоло акнун Хакназар Назаров бо Исроил чӣ корро анҷом медиҳанд? қисмати ним оҳо Хакназар Назаров бисёр ҳам фаъол мешавад дар вазни 90 кило. ҳоло бубинед сараввал Хакназар Назаров барои гиребон ва камарбанд хуб мақсад мегузорад ва баъдан чолокона усулро ба кор мебарад. Хакназарро бубинед бисёр ҳам чусту чолоки мехоҳад Исроилро лоақал паҳло афтонад, аммо довари марказ
Сафарали Баротов тариқи даст нишон медиҳад ки инҷо ҳеҷ амале иҷро нашудааст. Фақат баробарӣ байни қувваҳост. Хакназар акнун боз ҳам чолокиро аз даст намедиҳад. шояд камфаъолӣ рақибаш барои оно қолай бошад. ҳеҷ кори Хакназар Назаров бо Исроил рангӣ намешавад. адовари марказ ҳам маҷбур гаштааст ки баъд аз ин берангӣ шояд акнун аз 2-1-ро огоҳона ки фаъол аст то ҳанӯз норавшан аст фикр мекунам. дубора довари марказ акнун Хакназар ба хотире ки ангушт лад бардошта буд ба майдон мебарояд. ва Исроил ҳам дар ғазаб мешавад. барои ҷуброн кардани ӯ огоҳӣ бояд бо тамоми ҳастӣ мубориза барад. бубинед акнун ҳоло акнун ин ғазаби Исроил анқариб буд ки Хакназарро паҳлу ва баданро ҳам шоиста шавад. аммо Сафарали Баротов ишора мекунад ки ин партоф ҳеҷ натиҷае надорад. дубора ҳарду паҳлавон бо ҳам васл мешаванд. Хакназар фосиларо наздик кардааст. ҳарчанд Исроил даст ҳам такя мекунад. ҳоло довар ман нагуфтааст. аз ин хотир онҳо имконият дорад то ана ин паҳлу бале паҳлу ва ҳамин тариқ Хакназар Назаров аллакай дар лаҳзаҳои охиро низ ба пеш мегузарад. Хакназар суистифода аз амали иштибоҳонаи Исроил истифода бурд ва паҳлу рақибро ба замин оварда расонид. ҳоло ҳарчанд барои Хакназар Назаров аввалин огоҳиро нишон медиҳад, аммо ӯ ним ғолибиятро дар даст дорад. ҳоло дӯст чусту чолоки паҳлавонон, аммо вақт ба анҷом мерасад. вақт на дуюм бора огоҳинда ва ин танбеҳ шуд барои Хакназар Назаров, аммо вақт хеле кам боқӣ мондааст ва барои Исроил лозим аст ки ба пуррагӣ дигар таваккал кунад. вақт ба анҷом мерасад. Хакназар Назаров акнун ба қисмати ниҳоиро меёбад. ҷуфти навбатиро барои мо ҳоло расман эълон мекунанд. ҷуфти навбатӣ ташкил медиҳад паҳлавони пироҳани кабуд камарбанди сиёҳ. ин паҳлавони Эмомризо Анварзода аст. бар муқобили ӯ рақибаш Баҳром Ғафурҷонов. ҳоло акнун тӯҳфаам барои паҳлавонон пешниҳод шуд ва Анварзода Эмомризо бо Баҳром Ғафурҷонов муборизаро оғоз карданд. Ғафурҷонов ҳам аз аввал хуб дурахшид. Эмомризо ҳам ин паҳлавони ҷавони тоҷик расидан ба қисми
қисмати ниманиҳоӣ чанд рақибро шикаст дод. ҳоло бубинед акнун оҳо паҳлӯ баъдан барои Имомризо Анварзода. як бадан паҳлавони камарбандсиёро ба пеш мебарад. инҷо навбати дигар Имомризо камарбандро ҳам дайров кардааст. ҳоло ҳуҷум мекунад Имомризо. оҳо аммо Баҳром Ғафурҷонов оҳо ҳалол. ана акнун Имомризо ба пуррагӣ ба тахтапӯш рақибро афтонд. ава бар муқобили Хакназар Назаров мебарояд ин паҳлавони қад баланди шаҳри Душанбе. офарин. ана акнун офарин. Имомризо Анварзода хеле хуб дурахшид. ҳоло акнун паҳлавонони 70 кило ҳам шурӯъ мекунанд рақобатро. дар он ҷо Қурбон Бозоров ҳонарнамои хешро дар даври сеюм шурӯъ кардааст. бубинед хеле хуб ҳам ин паҳлавон нест. камарбанди сафед кардааст. ава киманои кабудор. оҳо офарин. як паҳлу. ин паҳлавони сабугвазн бо як паҳлу Қурбон Бозоров ба пеш мегузарад. офарин бародарон Анварзода, Имомризо ва ҳамчунин Қурбон Бозоров паҳлавононе ки дар толори кони гурд тамрин мекунанд ва ҳар ду паҳлавон ҳам хуб медурахшанд. бубинед хеле оли. ҳоло ҳуҷум дорад оҳо як навбати дигар анқариб буд ки рақиб паҳлу афтад. ава ҳоло бо як паҳлу дар вазни 70 кило Қурбон Бозоров ба пеш меравад. ава дар паҳлуи Қурбон Бозоров Саидчалол Саидов бо Раҷабали Қурбонбеков паҳлавони ёвонӣ ҳарду оғоз кардан набардро. оҳо бубинед партофти Раҷабали Саидчалол Саидовро паҳлу богузорӣ мекунанд. акнун набарди паҳлавононам зиёд шуд. оҳо акор рангин мешавад. мардум садо баланд мекунанд. Раҷабали Қурбону паҳлавони ёвонӣ як паҳлу довари марказ нишон медиҳад. мухлисонам тақозо доранд дар ин ҷо. акнун ҷуфтҳои хеле ҳам хуб ба майдон баромаданд. Давлат Назриев бо Фарёд Шайхов ҳам дар ин ҷо набард мекунанд Саидчалол Саидовро. ҳоло бо як паҳлуе ки дар ин ҷо Раҷабали Қурбонбекзода паҳлавони ёвонӣ аст. мухлисон бо як кафкуби хуб истиқбол доранд. офарин. ана уҷо бошад паҳлавони Қурбон Бозоров рақибро ба тахтапӯшт афтонд. ва ҳоло ду паҳлуи ӯ
рақами татами 3 ҷанбаст шуд ва Саидчалол Саидов муборизаро идома дорад. ҳоло дӯстони азиз, Қурбон Бозоров дар онҷо пирӯз шуд ва Саидчалол Саидов бошад. Раҷабали Қурбонбекзода паҳлавони ёвонӣ бо Саидчалол Саидов муборизаро идома медиҳанд. акнун ҳоло ин набарди хеле ҳам бо нангу номусӣ хоҳад шуд. бубинед, Раҷабали Қурбонов бо Саидчалол Саидов муборизаро пуршиддат ва пурҳаяҷон оғоз карданд. паҳлавонони 100 кило як паҳлу Раҷабали Қурбонбекзода паҳлавони ноҳияи ёвон ҳоло бар муқобили Саидчалол Саидов ба пеш меравад. ҳайати доварон ҳам байни ҳам барои гуфтушунид омаданд. мухлисон бошанд, аз чаҳор самт садо доранд. паҳлу акнун муборизаи Саидчалол Саидов бо Раҷабали пурзуртар мешуд. бубин, на, баъд аз амри довар буд инҷо. баъд аз амри довар буд. Файзиддин Амиршоев дар инҷо ишора кард ки ҳоло ҳаракати Раҷабали баъд аз амри довар мешавад. ҳоло Саидчалол Саидов акнун Раҷабалиро хуб доштааст. офарин! ана акнун Саидчалол Саидов ҷуброн мекунад. ҳалол Раҷабали Қурбонбекзодаро ба тахта пушт меафтонад. як паҳлу ва ҳалол Саидчалол Саидов дар ин дидор пирӯз мешавад. ва Раҷабали ҳам қоил шуд баъзи ҳунараш. дӯстони азиз, Давлат Назаров фарзанди Хайрулло Назаров бо Фарёд Шайхов дар татами рақами 1 Гуштин мегиранд. ҳоло Давлат Назаров паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида бо Фарёд Шайхов Гуштин дорад. аз рӯи сину сол Давлат Назаров амаги 18 сол дорад. паҳлавони сангинвазн Шариф Назаров бародариу ҷоизадори чемпионати Осиё оид ба Гуштини ҷудо ва Хайрулло Назаров аввалин нафаре ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар аз бозиҳои Осиё дар Гуштини ҷудо ҷоизадор гаштааст. Хайрулло Назаров. аммо Давлат Назаров паҳлавони ҷавон аст. ҳамагӣ 17-18 сол дорад. бар муқобили Фарёд Шайхов мубориза дорад ин паҳлавони шаҳри Кӯлоб. қадду қомати Давлат нисбат ба Фарёд хеле пасттар аст. сину солам фарқ мекунад. ба ҳар ҳол ӯ мубориза мебарад. ҳоло акнун Фарёд Шайхов чанд навбат Давлат Назаровро ба зону мешинонд.
اوه فریاد شیخف یک مرتبه دولت اوه آفرین یک پهلو دولت فریاد شیخف را سفید یک کمربند سفید دولت نظریف بله یک پهلو فریاد شیخف رو افتوند حالتی زیبا بود که شریف نظریف این از داوران پرسار میشود این وضع رو یک پهلو حالا داوری مرکز بار دیگر گیرد صدا میکند اول نبرد دولت نظریف با یک پهلو فریاد شیخف رو فریاد شیخف باشد از وقت استفاده بردنی بود اما دولت آفرین اکنون سلالای نظریف دولت نظریف هرچند این پهلوان جوان است اما با این جوانی دولت فریاد شیخف رو پهلو افتونید حالا خورشید مجیدوف در گیلم رقم 2 با عادلشاد نوروف باید به میدان براید خورشید مجیدوف در میدان است و دلشاد هنوز به میدان نبرآمده است دلشاد نوروف نبرآمد و همین طریق خورشید مجیدوف در وزن 100 کیلو به مرحله های نوبتی برآمد محمد رضا قواتوف خلعت سفید دارد محمد صالح قواتوف خلعت کبود برادران واقعا هم در نوروزی امساله بین المللی هنرشان طبع دل و شایسته تحسین هزارها مخلصان بود برای شاه جایزه حالا هر دو هم جدی مبارزه برده ایستادند قبلا برای مکافاتی که در شهر دوشنبه بود محمد صالح البته قدر کرد و احترام برادرش رو مد نظر گذاشت و سبقت رو به ناکامی انجام داد حالا میبینیم که هر دو هم جهد و تلاش دارند هر دو هم میخواهند که راننده جوان باشند دقیقه اول یک حرکت هایی که واقعا هم محمد صالح و محمد رضا برادران فرزندان پدر خیلی هم توجه کردند و محمد رضا غلبه به دست آورد و محمد صالح این مراتب هم قدر و اعتماد کلانتر را مد نظر گذاشت و مد نظر گذاشته نتوانید و با کمال احترام پیروزی را به این ورزشگر منصوب دانست و همین طور هم محمد رضا در مرحله نهایی کامیاب گردید. حالا اکنون باز از همون تالار گرد یک پهلوان دیگر می براید اما بر مقابل یکی از پهلوانان نامدار و شهرتمند تاجیک حقنظر نظرف می براید محمد رضا را با شاه جایزه قدردانی میشه در وزن 60 کیلو این پهلوان جوان همچنین در گوشتین جودو هم معرفی میکند اولین از شاه جایزه صاحبش را پیدا کرد پهلوانانی که بار اول با هم وامیخورند یکی در وزن 90 کیلو در گوشتین های جودو تاجیکستان را معرفی میکند و دیگر در وزن تا 81 کیلو امام رضا انورزاده شهر دوشنبه را معرفی میکند و حقنظر نظرف باشد شهر حصار را دو پهلوان جوان امیدبخش و دو پهلوانی که هر دو هم در گوشتین جدا گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری خوب سابزیدند حالا اکنون
Хакназар. Эмомризо чарх мезанад. Атрофи Хакназар, Назаров. Хакназар, Назаров бошад. Уштини Эмомризоро доштааст. Ава гиребони ӯ ҳам хуб гирифтааст. Эмомризо бошад. Фосиларо дуртар мегирад ва илм кунад. Оҳо, на. бисёр ҳолати хайфнок барои аз ҷониби Хакназар ба самти Эмомризо буд. Эмомризо дар дифоъ хуб буд. ҳоло акнун дубора ин паҳлавонони шинохтаи Гуштини милли тоҷикӣ гуштингирӣ ва гуштини ҷудо бо ҳам авасл мешаванд. чарх мезананд гирди майдон. Хакназар дар марказ аст. Эмомризо бошад ба мисли парвона атрофи рақиб чарх занон мегардад. ин дуюм бор аст ки Хакназар Уштини Эмомризоро гирифтааст. ава барои анҷом додани усул шояд кӯшиш кунад. Эмомризо паҳлавони ҷавон аст нисбат ба Хакназар, Назаров аз рӯи сину сол, аммо паҳлавонони шинохтанд ҳарду. оҳо, аваз тағйир ёфт. оҳо, Хакназар ҳам хуб ҳуҷум мекунад. ҳоло Эмомризо худро канор гирифтааст. аллакай Хакназар, Назаров барои усул гузаштан ҳам кӯшиш мекунад. мухлисон аз канори майдон Хакназар садо. оҳо, як вазин мураккаб боз ҳам барои Эмомризо, аммо Эмомризо ҳам дар дифоъ хуб мешавад. на, ҳанӯз ҳам дар ин ҷо амалеро Хакназар, Назаров анҷом дода натавонист. ава ин аллакай сеюмин маротибае ки онҳо бояд бо якдигар дасту чангол гиранд. ава мубориза баранд. чун пештар Хакназар, Назаров маркази майдонро гирифтааст. ава Эмомризо бошад атрофи ӯ чарх мезанад. ҳоло Хакназар як фосила барои гузариши суръати баланд, аммо бенатиҷа аст. Эмомризо чанголи ӯро ҳам раҳо кард. ава давон Хакназар ба кунҷи майдон рафт. ҳар ду паҳлавоне ҳастанд ки дар гуштини ҷудо ҳам хуб дурахшиданд. дастовардои Эмомризо дар гуштини ҷудо миёни наврасон буд, ҳам дар ҷоми аврупо, ҳам дар ҷоми оҳо, ҳалол. Хакназар, Назаров Эмомризоро ба тахтапушт афтонд. аммо Эмомризо ҷавон аст, метавонад ки акнун байни бузургсолон ҳунари худро ҳам нишон диҳад. ҳамин тариқ Хакназар, Назаров ба гирифтани дуюмин шоҳ-ҷоиза дар вазни 90 кило мушарраф гардид. бародарвор якдигарро оғӯш мегиранд. ава Эмомризо ҳам хуб қабул мекунад ин партофтро. дар асл асан ба ҳунари ин ду паҳлавон хуб ҳунар намоӣ карданд. ава Хакназар, Назаров ҳамин тариқ барандаи шоҳ-ҷоиза ин дуюмин паҳлавонест ки баъд аз Қувватов Муҳаммадризо соҳиби шоҳ-ҷоиза мешавад. бале, акнун чун боло қайд кардем, Шарифҷон Назриев бо рақибаш дар гилеми рақами 2 мубориза доранд. паҳлавонони ҷамъи 100 кило. ава Шарифҷон ҳоло аз рӯи натиҷа, аз рӯи холҳо нисбат ба рақиб пештар меистад. ава қисмати финалӣ ҳоло як вазни дигарро, аниқтараш Салмон Раҳмихудоев паҳлавони Бадахшониро бо рақибаш Саид Мухтор Расулов эълон кардан. Саид Мухтор Расулов лаби майдон менамояд. ава шояд барои ба даст овардани медали тилло паҳлавонон ба майдон бароянд дар татами рақами 1. аммо Шарифҷон бошад бо рақибаш Гуштин дорад, ҳеҷ имтиёзи баланд нест.
ҳарчанд ки аз рӯи ҳуҷумҳои пай дар пай Шарифҷон Назариев пешсаб буд. ҳоло акнун огоҳӣ гирифт аз ҷониби довари марказ. ава эътироз ҳам мекунад. ин барои чи ҳастин? хуб дӯстони азиз, акнун мо ба татами рақами 1 бармегардем, чунки дар инҷо қисмати финалӣ аст. Саид Мухтор Расулов паҳлавони камарбанди сафед пӯшида, донишҷӯи донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ ба номи ҷаҳон паҳлавон Саимоми Раҳимов аст. яке аз паҳлавононе ки дар деҳаи кадучи ноҳияи восеъ ба дунё омадааст ва дар пӯшинги ноҳияи Данғара ин паҳлавон ба қисмати финалӣ баромад. Салмон Раҳимхудоев ин сеюмин шоҳҷоиза аст ки паҳлавонон мубориза мебаранд. Саид Мухтор Расулов бисёр чолокона рақибро барои афтодан кӯшиш дорад. Салмон Раҳмихудоев паҳлавони бадахшонӣ аст. ҳарчанд қаду қоматаш нисбат ба Саид Мухтор Расулов пастар бошад, аммо ӯ ҳам кӯшиш мекунад барои ба даст овардани шоҳҷоиза. ва бубинед, Мухтор каме саросимавор шуд. паҳлавонон набардро то рафт пуршадид мекунанд. ҳоло дубора Саид Мухтор барои камарбанди Раҳмихудо Салмонро дошт. ин паҳлавони бадахшӣ замин афтид. ба ин хотир ҳоло довари марказ камфаъолӣ Салмонро нигоҳ кард ва барои аввалин огоҳиро нишон дод. дар ҳолати такрор кардан пас танбеҳ мешавад. Саид Мухтор бошад чусту чолокона дуюм бора барои гирифтани гиребони рақиб ҳуҷум мекунад. ҳоло эълон ҳам карданд ки баъди 6 давр ва 7-мин давр ин қисмати финалӣ аст ки бале дар асл далерию ҷасорати паҳлавононро талаб мекунад. Саид Мухтор Расулов ҳоло Саид Мухтор дар доштани гиребон ҳам қавӣ аст. Салмон Раҳмихудоев бошад аз ӯ дур мегирад худро, чанд навбате ки камфаъолӣ худро нишон медиҳад. Саид Мухтор чун палангест ки ҳолат аз тағйир меёбад. як лаҳза Салмон ҳам гиребони рақибро мустаҳкам дошт, аммо Расулов бошад дар майдон боз ҳам мустаҳкамтар ва қавӣ боқӣ мондааст. дубора ҳарду паҳлавон бо ҳам васл шуданд. Салмон Саид Мухтор Расулов ҷоизадори мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қазоқистон дар намуди гуштини ҷудо, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гуштини ҷудо вазни то 73 кило ва барандаи чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ ва барои ба даст овардани шоҳҷоиза мубориза мебаранд. ҳамчунин Саидчалол Саидов бо Хуршед Маҷидов ҳам дар гилеми рақами дум мубориза доранд. ҳоло аз рӯи имконият коргардон инҷо ҳар лаҳза барои мо қисмати финалии вазни 80 кило Салмон марди Раҳмихудоев ва Саид Мухтор Расуловро нишон медиҳад. лаҳзае таваққуф шавад, дар ҳол бо Хуршед бо Саидчалол ҳам набардаш пешкаши мо шумо мегардад. дӯстони азиз, фақат ин ба хотири он аст ки шумо ягон лаҳзаи Гуштинро нодида намонед. фақат лаҳзаҳои ҷолиб
яку як бора мубориза мешавад. хуршед дар онҷо ҳуҷум кард ва боз бармегардем. Саид Мухтор бошад барои ба даст овардани камарбанд. ава гиребон оҳоҳо Салмон ҳам ҳоло ҳуҷум мекунад. акнун кори Саид Мухтор Расуловро ҳам каме мушкил мегардонад ин паҳлавони бадахшонӣ. ҳоло Саидчалол бошад дар дидор бо хуршед ба мисли ду рақиб ҳарду амоно боқӣ монданд. дубора Расулов бо Раҳими Худоев барои ба даст овардани сеюмин шоҳҷоиза талош доранд дар қисмат. оҳо паҳло Саид Мухтор Расулов. ҳоло як паҳлу кори ӯро ба пеш мебарад. кори Саидчалол Саидов бо Хуршед Маҷидов гаштаю баргашта гиребон якдигарро Саидчалол ҳуҷум мекунад. бубинед Хуршед бошад канор меравад. ава бармегардад. вақтиро дар қисмати финали дар ин ҷо каме таваққуф карданд ва Саидчалол бошад бо Хуршед амоно барои пайдо кардани имтиёз ба қисмати финале талош доранд. ҳарду паҳлавононе ки дар Гуштини ҷудо ҳам дар вазни 100 кило аз ин пас бояд ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ кунанд. ҳоло акнун бармегардем ба қисмати финали. 30 сонияи боқимондаи Расулов ва Раҳми Худоев. Расуловро огоҳӣ нишон доданд. ин огоҳӣ он қадар таъсир намерасонад ба кори Саид Мухтор ба хотире ки як паҳло дорад. ава фақат худро дифоъ мекунад. ава вақтиро самаранокҳо истифода мекунад. акнун дӯстони азиз шоҳҷоизаи сеюм ҳам соҳибаширо пайдо кард. Расулов Саид Мухтор ба гирифтани шоҳҷоиза насиб шуд. ба даст меоронад. хуршед бошад бо Саидчалол мубориза мебаранд. мо имконият дорем ки ҳамчунин ба даст овардани шоҳҷоизаро аз дасти раиси ноҳияи Абдурахмони Ҷоми барои маросими супурдани тоҳфа аз ҷониби мақомоти ноҳияи Абдурахмони Ҷоми барои ҷоизадори шоҳҷоизаи сеюм ки ҳоло аз дасти раиси ноҳия Саид Мухтор Расулов соҳиби калиди автомашина мешавад ва назди мухлисон бо ифтихор ин лаҳзаро ҷашн мегирад. ду вазни дигар ҳам боқӣ мондааст. 100 ва ҷамъи 100 кило шояд барои ду вазни дигар ҳам шоҳҷоиза бошад. хуршед бошад. ҳоло бубинед гаштаю баргашта барои афтодани Саидчалол Саидов кӯшиш мекунад. татами рақами 2 мубориза яъне дар гилеми рақами 2 мубориза идома дорад. дар ҳамун рақами 3 ҳоло яке аз паҳлавонони шинохта ҳамчунин Қурбон Бозоров ҳам мубориза дорад. Қурбон Бозоров паҳлавонест ки дар вазни 70 кило бисёр гӯштини хуб гирифт. ӯ дар вазни 70 кило хеле хуб дурахшид. аз ин пеш ҳам як рақибро шикаст дод. ава ба қадри имкон мо ам гилеми рақами 2 ам 3ро порча аз ин гилемо барои шумо нишон медиҳем. ҳоло маротибаи сеюм аст ки шояд Қурбон Бозоровро ба хотири ки мано ҳоло акнун Қурбон Бозоров ҳам паҳлавони пироҳани кабудпӯшидаи камарбанди асафед баста муборизаи худро шурӯъ кардааст. дар вазни 70 кило рақибон хеле зиёд буданд. аз ин хотир барои онҳо ҳам мушкил буд.
то лаҳзае ки давлатҷон биёяд мо ҳамун набарди паҳлавонон серо бале пешкаши шумо мекунем. хуршед дар ин ҷо пирӯз шуд бар муқобили Саидчалол даст нишон медиҳад. бале хуршед маҷидов акнун пирӯз мешавад ва Саидчалол Саидов дар ин ҷо шикаст мехӯрад. дар вазни ҷамъи 100 кило қисмати финалӣ аст. ду паҳлавони шинохта. ман дар бораи Давлат Назаров ҳамиро гуфтанӣ ҳастам. ин паҳлавон хеле ҷавон аст. аз рӯи қадду қомат ҳам аз Шакармамад Мирмамадов ба кулли фарқ мекунад. аммо бо вуҷуди ҳама ин қисмати финалӣ аст. дар вазни ҷамъи 100 кило аст. новбаста аз қадду қомат сину сол мубориза идома меёбад барои ба даст овардани нишони тиллои вазни ҷамъи 100 кило. ҷоизадори бозиҳои осиёи Шакармамад Мирмамадов бо Давлат Назаров фарзанди паҳлавони шинохтаи тоҷик Хайрулло Назаров мубориза мебаранд. Давлат Назаров бо Шакармамад Мирмамадов дар қисмати финалӣ дасту гиребом бо ҳам заданд ава талош доранд то мақоми аввалро ба даст оранд. ман медонам то ҷое ки албатта кори Давлат Назаров дар муқобили чунин рақиби пурқувват қадбаланд ва таҷрибадор каме мушкил аст. аммо бовар кунед Давлат Назаров паҳлавонест ки миёни навҷавонон 18 соламагӣ дорад. ин паҳлавони ҷавон бародари нисбати ба ӯ қадду паст баландтар аст Шариф Назаров. аммо талоши ин паҳлавони шаҳри Кулоб дар муқобили Шакармамад Мирмамадов ҳам зиёд аст. Давлат камфаъол аст. камфаъоли аз рӯи қадду қомат, дасту бозу, довари марказ ҳам барои нишон медиҳад. Амсину сол ҳама ин таъсир мерасонад ба Давлат. аммо Шакар паҳлавонест ки таҷрибадор аст. ба хусус дар Гуштини ҷудо онараш дар бозиҳои осиёи Ҷакарта дурах шудааст. ҳоло Шакармамад Мирмамадов Давлатро дар як ҳолати ногувор қарор дод. Давлат дар назди Шакар ҷусаи хурд метобад. ҳарчанд вазнаш ҷамъи 100 кило ҳам бошад, аммо Шакармамад Мирмамадов шояд 120 кило ҳам вазн дошта бошад. ҳамчунин дар он ҷо дар татами рақами 3 ҳам мубориза ба анҷом расид. ҳоло довари марказ Мирзоев Мамадалӣ ҳам рақобатро лаҳзаи боз дошт. шояд хулосаи доварон ҳам бароянд Давлат Назаров паҳлавони ҷавон. ман фикр мекунам ҳоло барои Давлат мубориза бурдан дар қисматҳои финалӣ бо чунин паҳлавонони сангинвазн ҳамчунин таҷрибадор вақт лозим аст. Давлат паҳлавони хуб шавад, аммо имрӯз ҳоло хеле ҷавон аст ин паҳлавон. ҳарчанд ӯро дар миёни бузургсолон Гуштин мегузоранд, аммо миёни наврасону Гуштин мегирад дар Гуштини ҷудо. 17 сол дорад ин паҳлавони камарбандсиё дошта.
Шакармамад Мирмамадов паҳлавони хуб аст, таҷрибадор аст. дубора довари марказ гиред гуфт боз ҳамон ҳолати мураккаб барои давлат афтодааст. мардум ором аст мавҷи Гуштин мухлисонро ҳам ба ваҷ наовардааст, чунки бисёр оромона Гуштин давом мекунад. инҷо паҳлавонон муборизаи худро барои дар вазни ҷамъи 100 кило. маълум аст ки боз ҳамон ҳолати пештара давлат вақт ба анҷом мерасад. ҳамин тариқ Шакармамад Мирмамадов дар вазни ҷамъи 100 кило пирӯз мешавад. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем акнун боз ба нерӯсанҷии паҳлавонони вазни 100 кило. аз коргардон Зиёуддин Сафаров хоҳиш мекунем таваҷҷӯҳ ба маркази майдон кунам. дар нерӯсанҷӣ боз ҳам паҳлавони умедбахш Абубакри Акобир боз ҳам андаке афзалӣ дида шуд ки ҳарифаш огоҳӣ дошт, аммо дар ба даст овардани имтиёз талоши ҳарду паҳлавон чун мувофиқи матлаб набуд, аммо фаъолӣ Абубакри Акобир ки таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров тамрин мекунад, дар ин рақобат андаке бештар буд. вақти инҳо низ андаке кам боқӣ мондааст. бори сеюм аст ки Абубакри Акобир ба майдон меояд, яъне ду ғалаба дошт ва комёбии сеюмро мехоҳад ки дар майдони имрӯзаи ноҳияи Абдурахмони Ҷоми ба даст оварад. дар вазни то 70 кило беш аз 73 нафари широкчӣ номнавис буданд ва маҳз ҳаминро ҳам ба инобат гирифта кумитаи тадорукот зарур шуморид ки маҳорати паҳлавонони вазнашон миёна ҳам ба назар гирифта шавад. ва дар вазни то 90 кило инҷо инъоми идонаи пулӣ буд ки мо аллакай дидем ки Хакназар Назаров онро ба даст овард ва муборизаи паҳлавонон дар гилеми марказ идома меёбад. ва боз ҳам як бори дигар Абубакри Акобир таваҷҷӯҳ кард барои усули сари киф ки гоҳ-гоҳ ин ғайриёдӣ ҳам дар рақобатҳои паҳлавони ноҳияи балҷувон натиҷаи хуб медиҳад, аммо дар муқовимати ҳарифаш ин усули дӯстдоштааш он қадар самарабахш анҷом намеёбад. аз боло албатта доштан бисёр мусоид аст барои аксари паҳлавононе ки мо мебинем дар майдонҳои бошукӯҳи гӯштини суннатӣ мутаваҷҷеҳ мешаванд барои аксари амалҳо дар ҳолати аз боло доштан комёб ҳам мешаванд. ва Абубакри Акобир ҳаминро хост ки дубора боз ҳам манзур кунад, аммо ин маротиб ҳамон қадар мувофиқи матлаб набуд. кӯшиши охиринаш бисёр ҳам як ҳолати хеле хуб буд, фурсати ҷолиб, аммо бо усули сари китф Абубакр ҳам таваҷҷӯҳ кард ва Хурсанд Алиев ин паҳлавони ноҳияи Варзоб ки вазнаш ҳам андаке боло рафтааст. то ҷое мо медонем 3 сол қабл ин паҳлавон дар вазни 80 кило нерӯ месанҷид. ҳоло ҳам боз як амали дигар кӯшишҳо аз ҷониби Абубакри Акробир ҳастанд, аммо амале ки барои натиҷаи
рақобат замина гузорад, ҳоло ба назар намерасад. хурсандалиев як ҳаракат кард, аммо боз ҳам ноком шуд. сонияҳои ба шумори нерӯсанҷии паҳлавонон дар даври сеюми мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷоми аст. боз ҳам як ҳаракати бидуни нигаҳдории фосиларо Абубакри Якобир хотима дод. таваҷҷӯҳ мешавад ба ҳамин сонияҳои охир ки чӣ натиҷа медиҳад барои варзишгари ноҳияи балҷувон. ва хурсандалиев ҳоло кӯшиш мекунад ки акнун дар набарди сеюми худ ҳам андаке фаъолтар бошад. амре ки ишора мекунад албатта инҷо бояд ки паҳлавонинро ба инобат гирад. баъд аз истед албатта ҳаракати паҳлавони ноҳияи варзо ба инобат гирифта намешавад. сонияҳои ба шумор дар ихтиёр доранд ҳарду варзишгар дар вазни 100 кило. навакак дар ҳамин гилеми марказ Саидчалолу Хуршед Маҷидов нерӯ санҷиданд ва бо як огоҳӣ Саидчалол аз натиҷаи дилхоҳи рақобати дуюми худ дар майдони имрӯзаи ноҳияи Абдурахмони Ҷоми маҳрум гардид. барои мухлисон нарафтаншон маэстро ихтиёр буҷумон маэстро вақт анҷом ёфт бо ҳамон як иштибоҳе ки хурсандалиев кард. бале танбеҳ буд. Абубакри Якобир дар даври сеюм ҳам ғалаба ба даст овард паҳлавони балҷувонӣ ва ба марҳилаи баъдӣ баромад. фирдавс Насимов паҳлавони Кулобшаҳр бо либосҳои варзишии сафед, камарбанди сафед аст ва Алишер Ҳамидов бо либоси варзишии сафед, камарбанди сиёҳ. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба рақобати паҳлавонони вазни 100 кило. ҳоло дар майдон фақат ғолибони вазни 70 ва 100 кило боқӣ монданд. нокомҳо аллакай аз майдон берун шуданд. азбаски теъдоди иштирокчиён дар вазни 70 кило бештар буд. аз ин лиҳоз хеле муборизаи ин паҳлавонон тӯл кашид. фирдавс аҷиб. ҳасан ва ҳусайн исҳоқзода дар вазни 70 кило бисёр ҳам 6 ғалаба ба даст овардан ва бародарон ҳарду ба марҳилаи ниҳоии ин вазн роҳ ёфтанд. бисёр ҳам рӯзи таърихӣ бубинед ки дар вазни 60 бародарон Муҳаммадризо Муҳаммадсолеҳ Қувватовҳо ва дар вазни 70 ҳам бародарон Ҳасан ва Ҳусайн Исҳоқовҳо. таваҷҷӯҳ накнун ба ҳунарнамоии паҳлавонони дигар мешавад. ба марҳилаи ниҳоии вазни то 70 кило
бисёр аҷиба, бисёр ҳам ҷолиби таваҷҷӯҳ. ин маротибаи дуюм аст ки бародарон воқеан ҳам ба майдон баромаданд, ба финал ва барои дарёфти мукофоти олӣ шоҳҷоиза талош мекунанд. 73 нафар муддаӣ дар ҳамин вазни 70 номнавис буданд. 8 ғалаба ҳарду ба даст оварданд. бисёр ҳам гарон, мушкил, бисёр ҳам ҷолиби таваҷҷӯҳи мухлисон буд рақобатҳои паҳлавонон. дугоникҳо ҳасайну ҳусайн исҳоқзодаҳо. аҷиба, ду бародар барои мукофоти олӣ мубориза мебаранд ва воқеан ҳам агар таваҷҷӯҳ кунем ҳар ду ҳам қиёфаашон, қоматашон, чеҳраашон ончунон шабоҳат дорад ки якдигарро албатта ёфаҳмидан бисёр ҳам мушкилтар аст. ва бисёр акнун инҷо ҳам бидуни гуфтугӯ ҳарду ҷиддӣ гӯштин намегиранд. ҳарду ҳам дар идомаи мубориза мехоҳанд андаке ҳунарнамоиашонро манзури мухлисон кунанд ва баъдан яке ғолиб ояд ба монанди муҳаммад солеҳ ва ҳамин тавр ҳам ҳаст. аммо ба рости ман намедонам ки ҳасан кадом аст, ҳусайн кадом аст. ҳатто коргардон ҳам эҳсос намекунад ки ҳамонро наздиктар манзури мо кунад. воқеан ҳам ҳарду як қиёфаашон комилан фарқкунанда нест ва шояд интизор шавем лаҳзаи хеле ва хеле ҳамон муаррифии паҳлавонро дар ин даври охирин. ҳусейн исҳоқзода дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 70 кило ғалабаро ба даст овард ва бародарашро албатта нагузошт ки боз ҳам осеб бинад. ҳарду ҳам ҷиддӣ мубориза набурданд. як лаҳзаи манзури мухлисон ба камоли эҳтиром нерӯсанҷӣ карданд ва ҳамин тавр ҳусайн исҳоқзода ба дарёфти зинаи аввал шарафёб гардид ва шоҳҷоиза мукофоти олиро ба даст овард. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Абдурахмони Ҷоми мукофоти олӣ таъсис дода шуда буд ва соҳибкорони маҳаллии ноҳияи Абдурахмони Ҷоми. воқеан ҳам имрӯз як фазои идона буд ва дар ҳақиқат ҳам як иди тантана, иди наврузи байналмилалӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷоми ки ҳасан ва ҳусайн бародарон исҳоқовҳо ба финал баромаданд ва ҳусайн барандаи мукофоти олӣ шоҳҷоиза гардид. фирдавсу алишер ҳамидов алон талошу муборизаашон самаровар набуд ва бо як иштибоҳ ва хатогие ки аз ҷониби алишер ҳамидов шуд, фирдавс насимовро дар ин давр пирӯз гардонид. ғалабаи дуюми фирдавс дар вазни то 100 кило ба даст омад. ғазалшои давлатшоҳ ва шариф назаров ҳоло дар даври сеюми муборизаи майдони имрӯза андари рақобат мегарданд. шариф назаров камарбандаш сиёҳ аст, ба таваҷҷӯҳи мухлисон мерасонем. бисёр ҳам кӯшиши ғайриоддии ғазалшои давлатшоҳ. ҳатто дар ин ҷараён агар боз дасти шариф назаровро кӯтоҳтар медошт, албатта имконпазир буд ҳамин лаҳза ки имтиёз ба даст оварад. ғазалшои давлатшоҳ паҳлавони ноҳияи ёвон.
тайёри бинад Маҷидов Хуршед, Абубакр Акобир. ҳоло инҷо таваҷҷӯҳ мекунем акнун боз ба натиҷаи муборизаи ҳарду. дар ибтидо ғазалшоҳ ва баъдан ҳам Давлат Назриев ҳало ки Белурунаро хеле хуб сари вақти мавриди иҷро амал қарор дод. ҳоло камарбандро агар боз ҳам дақиқтар дорад ғазалшоҳи Давлатшоҳ, дар амалӣ кардани ҳамон матлабаш андаке наздикӣ дорад. аммо Шариф Назриев қомати баланд ҳам қувваи лозимаи худро инҷо истифода накарда истодааст. бисёр ҳам ҷолиб боз ҳам кӯшиши Шариф Назриев. Ноҳияи Абдурахмони Ҷоми ва кулли доварон изҳори миннатдорӣ мекунем барои софдилона, одилона. таваҷҷӯҳ боз аз ҷониби паҳлавони Кӯлоб шаҳр бештар аст. аз боло доштан хеле мусоид аст. ҳарду ҳам бисёр хуб гӯштин гирифта истодаанд ба ростӣ. ой хеле ҳам имкони созгор, хеле ҳам лаҳзаи муносиб буд. Шариф Назриев бисёр ҳам ғазалшоҳи Давлатшоҳро аз як имконият, аз ҳолати хеле муносиб, созгор ҳамин лаҳзаро хуб истифода кард ва пирӯз шуд. хуршед Маҷидовро яке аз мураббиёни барҷастаи эронӣ айни замон тамрин медиҳад ва Абубакри Якобир бошад бо машаққатҳои зиёд аз овони нав расид то ба ин марҳила сабақи гӯштини ҷудоро аз Шералӣ Бозоров меомӯзад. рақобати ниманиҳои баъдӣ шурӯъ мегардад. инҷоро ҳам довар бояд ки таваҷҷӯҳ кунад ба хилъат. Гӯштини паҳлавони хилъати кабуд дошта кӯтоҳтар нею андаке хурд аст. ҳамин тавр ҳам шуд. баргаштанд ҳарду ба маркази майдон. бисёр ҳама ҳаракати хуби Хуршед Маҷидов, аммо имтиёз нест. бисёр ҳам як кӯшиши дигари Хуршед Маҷидов хеле беҳтар буд, баъдан баҳогузорӣ шуд. Абубакри Якобир ду маротиба аз ҳолати мушкил раҳо ёфт. ҳоло ҳам Хуршед боз як ҳаракати дигар кард, муваффақ нашуд. рақобати Хуршед Маҷидов андаке боз ҳам босуръаттар шуд. дасти чапи Абубакри Якобир паҳлавони ҷавони балҷувон андаке осеб дидааст. метавонад ки нерӯсанҷиро идома диҳад ё на. ба ёрии таъҷилии тиббӣ ниёз надорад Абубакри Якобир.
2 дақиқа ҳарду нерӯ санҷидан, аз ин ҳам шояд зиёдтар. акнун Абубакр андаке фаъол шуд. кӯшиш аз Хуршед оғоз гардид, аммо Абубакр ҳам бисёр хуб дифоъ дорад бароси ҳуҷум намекунад, аммо Гуштини хуб гирифта истодааст муқобили Хуршед Маҷидов. бо чунин чеҳраҳо, бо нафарони рақами 1 ҷумҳурӣ дар Гуштини ҷудо, албатта нерӯсанҷӣ дар Гуштини миллӣ ҳам ин ҳам як маҳорати хуби Абубакри Акобиро нишон медиҳад. боз ҳам намегузорад ки Хуршед муваффақ бошад, аммо ҳарифро ба шикам афтонида буд ки бадан баҳогузорӣ шуд. Хуршед Маҷидов талоши Абубакри Акобир албатта барои баробар кардани натиҷаи ин вохӯрӣ аст. то кунун барояш муяссар нашуд. 3 дақиқа бештар ҳарду нерӯ санҷидан. боз ҳам як ҳаракати дигари Хуршед Маҷидов, инҷо ҳам бадан баҳогузорӣ шуд. дуюмин бадан ба Хуршед Маҷидов ҳам насиб шуд. яке бале ду нафар 3 нафар якдилона 3 нафар ба кӯшиши охирини паҳлавони хилъати сафеддошта Хуршед Маҷидов баҳогузорӣ карданд. таваҷҷӯҳ мекунем ки дар идомаи мубориза, дар рақобатҳое ки хеле ҷолибу ҷозибанд, инҷо ҳам варзишгарон, ҳам устодони соҳибтаҷриба муборизаашон ва тавсияашон ҳам дар муборизаи шогирдон самаровар аст. боз ҳам дубора ба маркази майдон ҳарду даъват мешаванд. фақат дифоъ, фақат ва фақат эътимоду такияи кори Абубакри Акобир дар майдони имрӯза дифоъ аст ва шояд дар мавриди бештар дифоъ дар ҳолати албатта мусоидаткунанда барояш тавонад ки имтиёз гирад. хеле мушкилтар аст фикр мекунам барои Абубакр, аммо дар ин рақобат нисбат ба Хурсандалиев Абубакр хеле хуб талош дорад. муборизаро бо Хурсандалиев бароси он тарзе ки бо Хуршед давом дода истодааст чунин набуд. дар сабқати дуюмаш ба ҳар нав пирӯз шуд Абубакри Акобир, аммо инҷо бисёр ҳам пешсафу фаъол будани худро мехоҳад нишон диҳад. яъне хоҳиши нишон додани ҷуръат, матонат ва маҳорати худро ҳам дорад. маҳз дар Гуштин ин ҳам нақши арзанда дорад. бояд ки паҳлавон як масъулияти ҷиддӣ, як эътимоди қавӣ ҳам дошта бошад барои нишон додани маҳорати худ дар ҳузури мухлисони сершумор. аз эрон хушомаде барои меҳмони эронӣ оғо атохӯҷа якта маестри тоҷикӣ хушбаҳолатон оғо атохӯҷа Ирон. дақиқаи охирини рақобати ҳарду паҳлавон баъд ин марҳилаи ниманиҳоӣ сурат мегирад. давлат назриев бо Фирдавс Насимов ба майдон меоянд ва муборизаи паҳлавонон дар марҳилаи ниманиҳоӣ сурат мегирад.
خوشبحال کل صاحبکاران پلنگ و ناموسی ناحیه عبدالرحمانی جامی خوشبحال من جماعتایی که خوشبحال فیرمهایی که فیرمی رحمه наздиктар ба матлаб бояд як бори дигар ман фикр мекунам ки абубакри акобир ҳуҷумро оғоз кунад. бале барои хуршед кофиест ки дар марҳилаи баъдӣ ширкат варзад. огоҳӣ ба хуршед маҷидов. ин аз фишори саривақтӣ абубакри акобир дарак медод. ҳамин тавр хуршед маҷидов акнун дар ин дидор бо ҳамон афзали ду бадан ғалаба ба даст овард ва ба марҳилаи дигар роҳ ёфт. ин сеюмин ғалабаи хуршед маҷидов дар мусобиқаи гӯштини милли ноҳияи абдурахмони ҷоми мебошад. таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати ниманиҳои ин вазни 100 кило. ҳар ду паҳлавон аз шаҳри кулобанд. баротали сафаров довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ҳоло ҳакамӣ доранд. ҳар ду ҳам чандин маротиба бо ҳам рақобат карданд. фирдавс аз ҳисоби таҷриба муваффақ шуда буд ва шариф назриф андаке ҷавон аст ва акнун мубориза барои роҳхат ба марҳилаи финалӣ. акнун дубора таваҷҷӯҳ мекунем ки фирдавс дар ин маврид ҳоло гиребони ҳарифро доштаасту боз дигар ҳаракатро мехоҳад хуб истифода кунад. ҳаракатро албатта то ба нуқтаи ниҳоӣ расонад. аммо ин кӯшишаш ягон натиҷа ба бор наовард. бисёр ҳар ду гӯштини хуб гирифта истоданд. умедвориҳои мухлисон ҳам албатта ба хотири ҷолиб сурат гирифтане ки ва чеҳраҳои асиле ки инҷо пайдо гарданд фикр мекунам ки барабас нарафт. беш аз 6 соате ки таллошу кӯшишҳои паҳлавононро мо шоҳид будем. хеле ва хеле чеҳраҳои арзанда дар вазни 60, 70, 80, 90, 100 ҷамъи 100 хеле ва хеле зиёд буданд. ҳоло ҳам шариф кӯшиш мекунад, аммо фирдавс хеле аз тактикаву аз услуби хоси шариф назаров бархурдор ҳаст, медонад. акнун ҳар ду ҳам дар як ҳолати мусоиданд. кадоме агар боз ҳам сари севҷи усулеро ки хуб оғоз кунад метавонад боз ҳам муваффақ бошад. аммо инҷо ҳам лаҳзаҳои дифо дар ҷараёни мубориза хеле хуб мавриди таваҷҷӯҳ буд. мавриди таваҷҷӯҳи ҳар ду албатта ҳам фирдавс амал кард, ҳам шариф, аммо ба зону афтидан ҳар ду. با تشبوس دستگیری همه صاحبکاران بلند و ناموسی ناحیه عبدالرحمانی جامی با تشبوس به واسطه فیرمی رفت дубора боз ҳам фирдавс мубориза мебарад. ҳаракатҳои паҳлавонон хеле хуб аст.
اینجا معین کردن غالب اندکی مشکل است برای داوران هم، چون که نه اشتباه نه خطاگیر رو یافتند و نه هر دو پهلوان هم امتیاز به دست آوردند. توجه میکنیم باز با یک فرصت خیلی مناسب بود. سه دقیقه رقابت پهلوانان پشت سر شد. یگان نتیجه یگان اشتباه هم نبود که مجازات شوند. خلاصه داور مرکز و داوران کنجی، البته اینجا که اشاره میکنند با کی؟ با فردوس. آگاهی با فردوس نسیمов داده شد بعد 3 دقیقه. فردوس رو لازم است در این جریان که حریف رو مجبور سازد که خطا یا اشتباهی جدی تری از این کند، چون که آگاهی دارد. بسیار هم اوی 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 واقعا هم یک پرتوفتی اولیا. در نهایت هم فردوس ثابت ساخت، واقعا هم فردوس ثابت ساخت که در این میدان هنرش تجربهش نسبت به شریف جوان زیاد است. اکنون قسمت نهایی مسابقه کشادی ناحیه عبدالرحمن جامی، دو پهلوان نامدار کشور، دو نفره که در میدانهای جمهوری تاجیکستان با کمال رسیدند، از روی قد و قامت وزن هر دو برابر هستند. شناخت یکدیگر از روی سر و لباس معلوم است. خورشید مجیدوف پیراهن سفید به بر کرده است و فردوس نسیمov باشد با کیمرهای کبود گوشتین گرفتن را در قسمت فینالی و رقابت نهایی گوشتینی عبدالرحمانی جامی است. دوستان عزیز، حالا اکنون مبارزه میان این دو پهلوان 100 کیلو خورشید مجیدوف و فارن حلال میگوید یک لحظه که فردوس نسیمov یک بار دیگر هنر اصیل خود را نشان داد. آفرین، داور حلال نشان داد. حالا تقاضا دارد داور مرکز برای دوباره باز پس دیدن این حالت و نبرد ادامه خواهد. حالا حالتی تکرار دیدن، مخلصان هم جمع شدن و این لحظه زیبا را تماشا میکنند. حالا فردوس بار دیگر این نواز را به دست آوردن شد، اما خورشید مجید دفاع میکند. 5 دقیقه مقرر شده است. در این 5 دقیقه باید اصول معروف گوشتین نشان داده شود. حالا دوباره خورشید با فردوس دست و چنگال برای گریبان یکدیگر داشتن میکنند. خورشید چنگ میزند. این پهلوانی که بعد از 4 سال توقف داشت، من میفهمم، باید دیگران هم فهمند که بعد از توقف خورشید یک و یک باره به میدان برآمده است. اما فردوس حالا
با قول دیگر درمون اپیکی گوشتینگیری است. هر دو پهلوان در مسابقه های بین المللی نیز جمهوری تاجیکستان رو معرفی میکنند. انکترش فیردوس نسیموف در نمود سامبو چندین مراتب در مسابقه های بین المللی شرکت ورزیده است. و خورشید مجیدوف باشد جایزه‌دار چمپیونات جهانی گوشتینی جودو بین نورسان است. جامی اروپا را بریده است و پهلوانی بسیار هم شهرتمند است. یعنی این دو چهره هستند که بجز از اینجا در مسابقه های بین المللی کشور ما رو معرفی میکنند. یعنی اینجا مکتب است که منشأ میگیرد برای مسابقه های بین المللی و بیرون از جمهوری تاجیکستان. حالا خورشید ببینید فیردوس باز همون روش رو با کار بردنی است. الکی خورشید درک کرده است که این روش فیردوس خیلی خطرناک است. دو دقیقه دیگر برای آنها پیشبری شده است و در حالتی اگر خورشید عمل را انجام داده نتواند پس حالا فیردوس به قله ظفر نزدیکتر است. اوه خورشید دوباره مخلصان را به وجه آورده است گوشتینش. اکنون مردم طلبگار است که راستو گوشتین گیرند. هر دو پهلوان باور کنید دو پهلوان گویا برای یکدیگر آفریده شده باشند. قد و قامت، دست و چنگال، وزن همه با هم برابر هستند. همچنین هنر زیبا هم دارند. پهلوانان 100 کیلو هستند. حالا باز فیردوس سر کتف نشست اما این نوبت موفق نشد. خورشید مجیدوف باشد آواز را دیگر گرفته است و الکی باید او تلاش هم کند. تلاش برای افتادن رقیب، چون که اگر خورشید تلاش نکند پس رو به باخت دارد. باید جبران کند. ببینید گشته و برگشته فیردوس سر کتف نشستنی است و خورشید باشد از این عمل درک یافته است. دیگر خود را به او نمیدهد و خود را کنار میگیرد. حالا داور مرکز رقابت را باز می‌دارد. لحظه فیردوس نزدیک 4 دقیقه مبارزه بردن. حدود 1 دقیقه زیادتر وقت دارند آنها. 5 دقیقه مقرر شده است برای نبرد این پهلوانان. چوبان و کابان اکنون دو بازوکشا بیزن رقیبان را از زمین به هوا. اکنون میبینیم که کی به مثل عقاب بال میکشاید. الکی یک مرتبه فیردوس بال کشاد و حالا بال کشایی نوبتی خورشید است. باید جبران کند بال کشاید وگرنه با چنین شکل رو به باخت دارد. اما میبینیم که فیردوس باز گریبانی خورشید را داشته است. حالا واس بسودی فیردوس خورشید در دفاع است. بعد از توقف 4 ساله خورشید هم یک بار به میدان آمده است. برای کمی مشکلی افتاده است بر مقابل فیردوس. مخلصان بیگاه شده است هیچ کجا نمی روند. همه جمع آمدن و این نبرد را تماشا دارند. ببینید خورشید لحظه فیردوس بله حالت عجیب است. فیردوس اکنون یک بدن را کار میکند. داور مرکز نشان میدهد خورشید بدن. حالا یک بدن و یک پهلو میرود مبارزه. یعنی امتیاز هنوز هم خورشید به فیردوس نرسیده است. اما فیردوس خورشید تلاش دارد وقت لحظه های آخر را. فیردوس باشد حالا چالاکانه خود را کنار میگیرد. چند نوبت چند سمت دیگه میرود. مبارزه میکند. نه وقت باید همچنین دقیق شود. چند ثانیه دیگر مخلصان نشان میدهند برای فیردوس باقی مانده است. شاید حالا اکنون وقت به انجام میرسد. چی
огоҳи аввал барои Фирдавс Насимов. Хуршед пироҳани сафед дорад, дарҳол ба самти Фирдавс меравад. Аввал вақт ба анҷом мерасад, онҳо якдигар оғӯш мегиранд. Партофти Хуршед ҳамин тариқ бо пирӯзӣ ҷамъбаст мегардад. Дӯстони азиз, бо пирӯзии Фирдавс Насимов дар ҳамин ҷо гузориши мо ба анҷом мерасад. Шоду пирӯз ва сарбаланд бошед, моро ҳамроҳ бошед. Ин Гуштин буд, Гуштини кушоди ноҳияи Абдурахмони Ҷоми ки дар якҷоягии телевизиони варзиш пешкаши шумо гардонид. муваффақ ва сарбаланд бошед. гурӯҳи эҷодии шабакаи варзиш барои ҳамаи шумо, барои тамошои дилрабои Гуштин бори дигар изҳори сипос мекунад. моро ҳамроҳ бошед. ҷашнҳои Навруз дар сартосари кишвар идома бошад. шоду пирӯз ва сарбаланд бошед.